Камри 6 бачо, солаш 2019. Хоб, навай Москва вадагишам бачо. 8000 пробег дора. Объем моторш 2.5. Бензини холи. Боз як салон шам мегирем, салон шам як бинем. 8000 пробег дора, коробкаш автомат ай. Кондиционер, ҳамаш қойдави, қойни фула. Салон кожный. Баъд нақша чанд сум гуфти ака? Хоб, нақша 350 ҳазор мегӯям бародаро, растамошкашам мекунам ин ҳафта. Хоб, номеро телефоншам мемонам, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавам. 906 11 11 62. Хоб, ина бачаҳо Camry дидгаш соли 2010 СК Америка. Бо номеро транзит объем мотор 2 чанда 2.4 2.5 объем мотор шай. Тонировка кардаги. Коробкаш автомат, кондиционер. Тонировкаш 11 моҳ. Ҳуҷҷатош ҳамаш 11 моҳ буда. Ба нақша чанд сум шудест ака? 115 сум. Баъд хеле масъалаи хадавиш хеле. Ҳақ намега, як шод мегирам меравам. Газ дора. Баъд ҷои сунгирӣ чанд сум? Занг занам харидор бошам, маслиҳат мекунам. Чанд сум шудест нақша? 115 ҳазор. Номеро телефон қабул 985 88 84 88. Бо бачаҳо ман номерошон мемонам, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бо ин ахтои нест астиян мошина. Мерседес S-класс бачаҳо, кузови 222. Хоб, солаш 2007, тонировкам кардагиай. Оли 2019 кардагиай, сепоша, лонгай, американка, ясова документ, документ ҳама чӣ дора. Объем мотор 5.5, газ евро 5 задагиай. Ҳам мегири фақат туй мегани. Хоб, ҳуҷҷатош қай тонировкаш чанд? Ҳамаш 2020. 2020 ҳуҷҷат қай тонировкаше. Боз як салоншон мегирем, бачаҳо бинед салоншон. Салоншона дарвам лифт пиф мекаша. Пробегиш чанд қай? 71 71 ҳазор пробег дошта. Коробкаш механика, автомат. Лукам дорад, кондиционер ҳама кор дар кор мекунад. Дута кондиционер дорад. Сигнали сирена хеле оли турбана буд. Расходаш чанд қадр шавад? Газ қатӣ? Газ қатӣ 13 литр. 100 километр, на? Бензин қатӣ 18 та. Баъд нақша чанд сум гуфтест ака? Нақша 250 ҳазор сомон. Хоб, номеро телефон тавон монем. 987 84 48 84. Бо бародарон номеро кам мемонам, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бо ин ахтони нест ҳастияни мошина. Мерседес S-класс бачаҳо, солаш 2007, кузови 221. Хоб, объем моторш 5.5 турбо, бензини холӣ. Тонировкам кардагиай, 8 моҳ ҳуҷҷат қатъи тонировка дорад. Хоб, боз як салоншам мегирем бачаҳо, салоншам як бинед. Пойни фулай. Коробкаш автомат, кондиционер ҳама қоидави кор мекунад. 320 ҳазор пробег дошта. Лукам дора. Дискош AMG. Баъд хеле масъалаи задагӣ чӣ надора? Не, ҳеч надорад. 140 та. Хоб, нархша 140 ҳазор мега, алишам мешава ба ягон мошин. Хоб, Camry, Lexus, ай мошино қай алиш мешава. Camry, Lexus, Optima. Kia Optima қатъи, баъд ҷои сумгириш чанд та гуфтӣ нархша? 140 та. 140 ҳазор. Расход чанд қа дора? Расходаш чанд қайра? Расходаш 20 та. 18 та 20 та. 18 20 та расход дора. Хоб, номеро шава мемонам, бачаҳо занг мезанед, хай бо савдо мешава. 003 66 45 45. Мерседес ҳечка бачаҳо солаш 95-ум. Объёми мотораш як гашти бензини холи. Хоб, номерош транзит ҳаст. Боз як салон шава мегирем, бачаҳо бинед салонша. Коробка механек. Кондиционер надорам, лук дорам. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна бошад ака? Ду моҳ ҳуҷҷат дорад. Баъд нархш чанд сумай? 40 ҳазор бо савдо мешавад. 40 та бо савдо. Мешнагиш 38 бугу. Номеро телефон табук монем. Номеро телефон 901 90 77 00. То бачаҳо занг мезанед, хело барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Я бор дияб гуфт номеро айсар 90 77 00. Баъд хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ. Ҷавоб надора ягон чиз. Ҳамаш заводской. Чор баллон нав. Қафошам нишон бутӣ. Ана васиёнка ку компрессор 2000 ма. YouTube да мерава? Ова, ова. Иша съёмка кун. Да, сомончи партофи. Бензини хулия. Toyota Y бачаҳо солаш 2001. Хоб, объём мотораш D4 цилиндрай. Хоб, бензинай. Ҳуҷҷат чанд хайна дора ака? Ҳуҷҷатҳош чанд хайна? А, ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ. Хоб, боз як салон шак мегирем, бачаҳо як салон шон бинем. Электропакет. Пакет. Камера задний вид дора. Хоб, баъд нархша чанд сум гуфтеси ака? 45 та бо савдо мешавад. Хоб, бародар номеро шама мемонам, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. 901 05 75 27 кор мекунад. Хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ хел аст? Чӣ надорад? Надорад? Краска заводской куча. Пусидагӣ тамоман надорад. Мотору коробкаша 100% шоро гарантия метиҳад. Яке тари ходовош кам кам ягон чобо ремонт кунад. На минусш мекунем. Дар роҳи ризои Худо, дар роҳи фарзанд. Volkswagen Jetta бачаҳо соли 2011. Мо боз онҷо шохшу манавор мегирем, бинем панеловка кардагиай. Чорта электропакет. Хоб, 40 ҳазор пробег дошта, коробкаш автомат, кондиционер, люкам дора. Объём мотораш 2.5 бензин. Нарх шава чанд сум гуфтӣ ака? 80 ҳазор бо савдо мешавад. Номерои телефон табук монем. 921 Хоб, бародаро, ман номеро шама мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин динем. Opel Hatchback бачаҳо солаш 96-ум. Объём мотор як шаши простой, газ бензина. Краска шидагия ки родноя. Я салон шам мегирем, салон шам як бинем. 409 000 пробег дора, коробкаш механик. Кондиционер надора, люк дора. Ҳуҷҷатҳош чанд қайнай бад ака? То моҳи ноябра ҳуҷҷат дошта, баъд хеле масъалаи задагӣ пӯшидагиш хеле. Ба нақш ба ҷои сунгӯӣ чанд сум ака? Ам номроша мемонам 26 ҳазор сумш мега. Хай бо занг мезане, савдо мешава. 919 39 82 39.